О, ҳама сода, ҷони ширин хеле соди дигар саломатиёт хуб аст тинҷӣ. Раҳмат, раҳмат. Инами рост дигар парк омадам шиштам. О, инами парк да шиштам, ҳамун ҷурама нигоҳ дорам, Саъдира ҷурама. О. Е инами як духтар қадикам гамгам мезана. Ҳамура дина як ҷуроиш карда будам, гуфтам ку бура бифаҳм ку чӣ хеле мекунӣ, чӣ тари мекунӣ, чӣ тари кеси, ҳамура ядуш совет шуда будам. Ҳамура нигоҳ додам, парк да шиштам. Сода пелака чӣ хеле аст. О, сири худам нарафта. О, е ина ба гап қарибам омад. Соди, тинҷи пишиҷа ку. О, ҳай зангат мезанам оли бо. Пишику? Е, ки қити гап деси? Я янгай намак таи. Ҳама чира ба дигар мепурси охи. Е, там ранг аму чи воре, продукт воре ҳар рӯз як нав мегирӣ. Соди дигар. Кади кади ба рафте дина? Ҳо, рафтум. Рафтум дидумша. Вай ау 3 соат, ман аису. Вай маро нигоҳ кард, ман вайро нигоҳ кардам. Баъд чи телефон мо музика мондем, музика гӯш кардем, ба меди вай заряди телефоном бурд. Ба хесам омадум. Ту уҷа музика гӯш кунди рафта буди охи, ман туро чӣ гуфтам охи? Вай гуфт ки биё бо парк бирем, ман нарафтум. Ина биё охи, ман туро чӣ бугум, ина як гап бугум қарот мекунам охи. Ҷои ту да агар ман мешидам да афсӯс ки арӯси та да арӯси ман мешид, ман медонистам кадим чӣ хеле гап занам охи. Ман туро бо мефаҳмонам ина бор ки биран кади салом алейк, ҳами дастша ки дароз кард, бикашиш ба оғӯш бигиша, дарав да мачакш ки. Ана баъд оста оста туда мех мекуна. Во! Мачак? Э, не! Ма хама дар оина бинем, изо мекашам, бо ту меги вайра мачак. Нагу ҳар гап дар пеши хеле. А, нагу. Не, ҳами гуфтагиё ман хез, ман нигоҳ мекунам, тез биё, фаҳмидӣ? Бирам. Ҳо, ҳо, инем парда ман местам тура нигоҳ кардам. Майли, майли. Тез ки. Раҳмат, Комилҷон. Ҳами якта ҷуру дорум, мен раҳмат. Иқамта бизан, раҳмат. Раҳмат. Ин рафтам а. Ассалом. Ассалом. Чӣ хел? На, аз фарёд каде. Эй, шумои хеле набуден ку? Э. Эй, и омадеса и хурсандӣ ира бибинӣ. И хурсандӣ ира би. О, коро барор гирифта чӣ, а? Ҳа? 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 Чӣ зур, а? Зур! Диди охи? Раҳмат, раҳмат. Ҳамун гам аввал мегирифтӣ ку, ҳол як кор мешид, як гам мешид. Ин хай чӣ хел кардӣ ба? Дидӣ ча рафтӣ? Рафтум, ҳамун гуфтагида кардам. Хай? Ҳамин рафтам пешаш, хай ҳамин салом додум, чӣ кардум. Даст дароз кард, ба ҳамин даст хавидум, тирфи худам кашидум, ачо кардам ша. Оҳ, молодец, молодец. Ана мачакш кардӣ ба? Ҳамин хуму пеш бурдум, пеш бурдум, намон мачак кунӣ. Баъд даруш туф кардам, омадум. Ту куҷо меояд ин моҳи? Бигард, ту беса, як минут беса, ман меомам. Бес, ман меомам. Э, мардак. Ҳа? Э, бигард, иҷа биё, куҷо мерай? Тасарруши ман. Як гапа шинавидам, саҳрида мегум, давида меом. Бигард, ту хонада бира биши, як чой мон, ман меом. Э! Охе, мардак, бес. Аба чабдро ита давида давида рафтаст, я мардак ба худо хавотирам кардаст. Ягон хавотир наша, инами як гапа шинавидам, мерам Саъдира мегум хонашда, давида меом хонашонда Саъди. Тамом, бира биши, ҳоли ман меом, бира. Ака ҷанг нишен, охи ҷанг нишен, э? Ҳама ту бераси як косаи. Ана вай мурғон диди, авус омадан. Ҳамаро хитон, ҳама хушрӯ, хушрӯ майда карда, майда Э, бача, э, э, сози тинҷи. Э, неки садхат бишам, ҳами мегум, ҳами ними амта ба ҳами дих кафтара д мирқ гизанон дида. Чо кара тинҷи ай? Ӯ ту кай зан мегирӣ охи? Хай ҳами зана ба мегирем да охи, куҷо стресс омед? Е бача 36 дарафтӣ. Е, оли ба ҳами ҳамсоё чӣ меган? Чӣ меган охи? Гуфтан мегиран. Ҳамсинфо ина мара дина дидан меган 36, меган ягон айб дора ҳами ози. Э чӣ хеле айб, а бача? Я. Оли аксия рафтиса, медонӣ ту? Айни зангирӣ ай. Аксияш чия Комилҷон? Аксияш? Ина ҳозир ту зан мегирӣ ку, бо ду гудаки дига падаркай. Во! У тарафа нигоҳ кун, у тарафа. Нест? Ҳеч ка нест. Анака зангиш бизан. А? Зангиш бизан ку. Зан? Ҳозир. Алё, салом алейкум. Алейкум бар салом. Ҳаминҷа беморхонаи касалии рӯҳиай? Бале, бале, беморхонаи касалии рӯҳӣ. Шумо киен? Директори беморхона. Ҳамун кабинети 32 я намебинен? Комил қити Саъдӣ ҳамуҷу бошанд? Майли, майли, ҳозир ҳастам. Шумо ягон хешта бошед? Ина ҳозир як минут баъд бинишонам. Алло? Не, нестам ваё. Нестан? Хайрияте, хайрият. На ай беморхона гирехтаамоно бовар карде. Тамаки зан гирифт. Ҳоли очам бифаҳма айми хафа мешохи. Ётимам навами вақти зангириш ёфт. Ҳоли айми хафа меша очам. Фаризон, чо кардӣ додар? Кӣ хафат кард? Кӣ задира? Саъдӣ, чо кардӣ ту? Ҳамаш гунаҳгор хити, хити. Чӣ хеле айби ман мара соз бифаҳмон, чо кардаи? Ти гунаҳгор. Чӣ Ана хеле хел гунаҳгор? шабатои бемаънет кати кӯдаканам хеле мекунем ба шумо. Ман чо кардам? Охи ту мара соз бифаҳмон, охи мезанам то олами як шапалоқ зе бифаҳмон мара. Уно гуфти ку? Чӣ гуфтам? Агар бихоҳӣ ки ранги мизан бигирӣ, як савзири баъд дар калучи отам бимон. О бачи, ӯ ха гапе набуде охи. Ҳамин расми мо ҳамин бача ки зангир шид, дар калучи оташ савзӣ мемонад. Ҳо, рост мега акар. Ҳамин бача ки зангир шид, дар калучи оташ савзӣ мемонад. Ана духтар ки шукун шид, дар калучи очаш тирд мемонад. Фаҳмидӣ амира? Дидӣ ангата чӣ Зик хел наша. бача? Ман шуморо фаҳмидум. Як савзири гирифтум ба ҷои дар калучи отам онум, дар торикӣ дар калучи бобӣ мондам.